Ассалому алайкум бародаро, салом ба тамоми ҳамватанони азиз ва подписчикои канали Автолайф. Суроб ҳастам. Имрӯз қарор дорем дар мошинбозори Душанбе ва якчанд мошинои беҳтаринро ба навор гирифтагием ва кӯшиш мекунем ҳама рӯза ин мошиное ки шумо гуфтагӣ ҳастем мо ба навор гирифта барои шуморо пешкаш бигардонем. Фақат дастгоҳро фаромӯш намекунем. Касое ки бори аввал дар канали мо ҳастанд, ҳатман дар канал обуна шавед ва лайкҳоро дариқ надорем. Ба шумо тамошои хуб ва хоҳон ҳастем. Саломат ва зинда бошед. Бо Алиф соҳиби мошини нав шавед. Пулашро бошад то 5 сол ба ҳузур пардохт намоед. Солона ҳамагӣ 16% бо доллар. Муфассал дар сайти auto.alif.tj ё ба рақами 900 занг занед. На Мерседес 121 кузов бародаро 2007 55 объёмаш. Як тамошо мекунем. Салонаш. Салонаш бояд тоза. Тонировка чанд қай дига ака? 5-6 моҳ дига тонировка дора. Дига бинед. Хоб, ҳам кожный салонай, электропакет. Ҳамаша хитон бинед. Состояние зуб. Электропакет, обогрев сидений, кожный салон, монитори калон дора. Стар стоп дора. Люк ҳамаш ҳастай 100%. Тонировкашам ҳастозӣ. Чанд та гуфтасен шака? 150 бо савда. 150 бо муомила мешава. Номро та меги ака? 988 400 400 400 435. Марамат занг занед. Када хатиш муомила кунед. Мошине ки ҳол десем метавонед тариқи Алиф кредит харидорӣ намоед бародар. Фақат сум варианти алиш ҳаста? Мошиншо намебинем. Вариантҳоро пешниҳод кунед, акаҳо мебинанд, агом алиш чӣ боша. Марамат. Салом ба ҳамаи бародаро ва подписчикои канали Автолайф. Инҷо Улавич Худо аз магазини Автолайф аст ки бо нархи арзон шумо метавонед дастрас кунед ва инчунин шумо метавонед заказ кунед ва доставка ба тамоми шаҳру ноҳияи Тоҷикистона ройгон аст. Ва адреси магазини мо бародаро шаҳри Душанбе, Автоцентр, дарини прокати 63 даем ва тамоми ин чиқоло мебинед ки тамоми ин чиқолое ки шумо дида истодаед ҳама бо нархи оптовӣ барои шуморо ҳисоб карда мешавад. Биё ту ба Автолайф, пулот намешава ҳайф. Мошина фасон бикун, душман бина кина кайф. Фаҳмидӣ бародарҷон? Биё нахе чиқолоро биза, зимистон шидеса, гармак мегардӣ. Саломат бошед. Астраҷи бародаро 2001 сол объёмаш 1.6 инжектор. Як тамошо мекунем. 4 баллон, дискои заводской, краска зур. Куҷа дора? 6 моҳ куҷа дошта. На салонаш. Газ бензин аст хеле ака? Газ евро 4 дора. Газ евро 4 ҳам дошта ина. Задний камера. Состояние баллонашам. Дарои ақибаш ручной. Салонаш. Электропакет. Коробкаш механикай. Хоб кондиционер дораву кор мекарда уш. Ина инҷа монитор, задний камера. Кондиционерш кор мекунад ака? Кондиционершам кор мекунад. Чанд та гуфтесиша? 63 та бо муомила мешаванд. Номрот ҳамаги ака? 907 52 52 74. Марамат занг зана када хатиш муомила кунед. Мошине ки айни десе метавонед тариқи алиф кредит харидорӣ намоед бародарон. Mercedes Benz солш 2000 мотор 2 4 та баллони нав, мошин газу бензин, нози салон шасиёнка накунем. Бинем як сола ҳуҷҷат, як сола ҳуҷҷат тонировка. Чӣ хел даст додаем даро электропакет, салон ҳама люкс, чехолои хубам задагиянд. Чӣ ки даст додаем бародаро, кондиционерш кор мекуна, коробка автоматик, 4 та дар электропакет. Нарх чанд акаҷон? Чанд кака? Нарх 100,000 бо муомила дорем. Мошина бо шумо метавонед тариқи алиф кредит харидорӣ. Номератон чанд акаҷон? 93 862 08 77. Метавонед занг занед, бо муомила кунед. Ина Мерседес сечка бародаро, 98 сол, объёмаш 1.8. Ай свеча хитон десен. Кадай элеганай. Газам дошта. Мошин кор кадеса ина бародаро. Састани зураи ҳама ҷош краска фаска ягон ягон чидаги нест. Электропакет дахи бошам. Чорта электропакет, коробкаш автомат, 165,000 пробег, састани зур элегант. 938 88 89. Чанд ҳафтаст шака? 80 та бо муомила дорам. Марамат занг зан када хатиш муомила кунем. Мошин ки айни ҳол десе метавонем тариқи алиф кредит харидорӣ намоем бародаро. Астраҷи бародаро 10000 мафтиян касол 10000 объёмаш 1.6 як тамошо мекунем. Ҳуҷҷат дора. Бензини холия чӣ хеле ака? Бензини холия, састани баллонш ҳамзура. 4 дискаи заводской, краскаш нав. Ина салонаш. Ягон ҷош хирошидаги ягон чи нест, мошинча састани зур, ақибош ручной буда. Пешош электропакет, коробкаш механик. Кондиционерш кор мекуна ака? Кондиционерш кор мекуна. Чанд ҳафтаст ака? 60. Бо муомила мешава охи, бо муомила. Ин ҳам 988 29 05 98. Ҳар душам 907 07 80 907 07 80 09. Фақат сум вариант алиш ҳаста? Фақат сум хати. Фақат сум хати алиш мешида. Марамат занг зана када хатиш муомила кунед. Мошине ки айн ҳол десе метавонем тариқи алиф кредит харидорӣ намоем бародаро. Ина Toyota Verso бародаро 2006 сол объёмаш 1.8 вагонай. Як тамошо мекунем. Хуб, ина салонуш. Бензини холӣ ака чӣ хеле? Коробкаш механикай. Старт стоп дора. Сасани зуд. Кондиционер ҳама чӣ дора. Не, моторш. Краскаш ҳам зурай, ҳама ҷо 100%. Киҷо шиди ака? Чанд та гуфтед чи ака? 95 бо муомила мешава. Номро чанда? 904 549. 904 549. Марама занг зана када хатиш муомила кунем. Фақат сум вариант ялиш ҳаста? Не, фақат. Фақат сум хати. Мошини ки ин ҳол десем бародаро метавонед тариқи алиф кредит харидорӣ намоед. Марама занг зан. Салом дӯстон, барои хариди мошин маблағ намерасад. Мошини дӯстдоштаатонро бо алиф ҳозир бихариду пулашро бошад дар давоми 5 сол пардохт намоед. Солона ҳамагӣ бо доллар 16%, бо сомонӣ 32%. Пешпардохт бошад 30% аз нархи мошин аст. Барои хариди мошин шиноснома бо ҷои истиқомат, премия, яъне рақами мушаххаси андозсупоранда ва ҳуҷҷати даромади 3 моҳи охир лозим аст. Агар соҳибкор бошед, патент ё шаҳодатнома бо расиди андоз барои 3 моҳи охир пешниҳод намоед. Муфассал дар сайти auto.alif.tj ё ба рақами 900 занг занед.